агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 8 августи соли 2022 хабар дод ки тафтиши пешакии парвандаи ҷиноятии маҳмуд саидов, корманди муассисаи фаръии давлатӣ ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул ё МБТИ дар шаҳри Ҳисор анҷом дода, ин парвандаро бо таздиқи фикри айбдоркунӣ барои баррасӣ ба додгоҳ фиристоданд. Маркази матбуоти агентӣ дар шаҳри ин парванда гуфт, Саидов Маҳмуд дар вазифаи мутахассиси раёсати ба рӯйхатгирии техникии корхонаи давлатии фаръии ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул дар шаҳри Ҳисор кор карда, дар давраи фаъолияти корияш аз шаҳрванд А ва Б барои тайёр карда додани шаҳодатномаи ба қайдгирии давлатии қитъаи замин маблағи 13 000 сомонӣ гирифта, аз ин маблағ 12 426 сомониашро тасарруф намуда ба манфиати шахсияш сарф кардааст. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати Саидов Маҳмуд бар асоси қисми 2 моддаи 247 қисми 2 бандҳои В кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон бо иттиҳоми қаллобӣ бо истифода аз мақоми хидматӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз шуда буд ва ӯ бар асоси қисми 2 моддаи 247 ҳамчун ҷазо ҷарима ба андозаи аз 365 то 912 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё то 5 соли зиндон таҳдид мекунад. корхонаи давлатии ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул ё МБТИ ки ба ҳуҷҷатгузории манзил ва дигар молу мулки ғайриманқули мардум машғул мебошад, яке аз неҳудҳои аз ҳама фасодзада дар Тоҷикистон ба шумор меравад.